Эй мардуми ғариб, салом алейкум. Ҳама каса сӯзак, хубаки, ҷамъаки, гирдакин. Мардуми ғариб, бародар, апа, хоҳаракои ма, сағраи лағлақиям. Нигоҳ ку соҳибхонара, шлангои ова нигоҳ ку. Бачакою ча, апа, хоҳаракои ғариби ма, хизмати сағраи лағлақӣ барои шумоай. Дар ҳамин хинакиву тинакӣ ами апашка муда муроҷиат кард, мо омадем. И апашка салонда кор мекардай. Нигоҳ ку, хона рӯ парои мошинбозори Душанбеай. И апашка салонда кор мекардай, ба хотири қарздор шудагия хонаро ба тамоми чизи чораш 230 000 мефурӯша. Бародарои ма, апа, хоҳаракои ғариби ма, хона хонаи шаву арӯсияй, барои як зана шу беҳад хонаи муносиби хубай. Ба тамоми ҳамин чиз чора ае ташкилиша нигоҳ кунед. Бачакою ча, ҳавли шаклим сотиқа кайда, дар хона кухни, баня, уҷатхонаш алоҳида кай. Дар ҳамин хинакиву тинакӣ пойлич давида давида гуфти гапо ки навора успеть кунем, ки бародарои ғариб ай наворои мо қафо намонанд. Бачакою ча, нигоҳ кунед, хона полный тайёрай. Хулосам, салафанаки танге намегирӣ, медавӣ. Номерои соҳибхонаро мемонам, ҳамаи чизак 100 фоизай. Номерои ҳамаи апашкара мемонам, занг бизанед. И апашка ай салон қарздорай, шояд ки бояд муомилачаи дига бикуна. Эй бачалок, и ҳоҷатхонаш дар полный захирай зимистон шакадаи. Афсӯс, пул надорам, агар не хонаро худо мехарам. Бачаё, ча, як ҳами комменти хуб, як дона лайка бизанед, ҳами лағлақи моро қадр кунед. Бачаё, ча, хизматам барои шумоай. Бародаро, апа, хоҳаракои ғариби ма, хизмат барои шумоай. Боқӣ дар паноҳи Алло бошен. Навораки мара бамаза бамаза тамошо кунен. Салафани тангинам гирем, бадавем, биен.